имрӯз дар бораи моби гап ва чӣ хел суръатҳисобашро пур кардан аз Москавро барои шумо мефаҳмонам. ва инчунин як сюрприз дорем барои тамоми муҳоҷирон. Гуфтем хабари хуш барои шумо мерасонем. Дар байни видео аст. омода бошед, мегзарем ба салому алайкум бародарон ва хоҳарони гироми қадри дур аз ватан, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Имрӯз гуфтем ки дар бораи моби гап ва чӣ хел суръатҳисобашро пур кардан аз Москавро барои шумо мефаҳмонем. Хуш. Рости гапи ин видео сеюм видеои ман мешавад ки дар бораи моби гап мисол дар каналам видео карда партофтам ва бисёр хоҳишҳо омадан. Ман рости гап подписчикам чӣ хеле хоҳиш карданд. Ман ҳамура мехоҳам ки видео кунам, барои шумо пешниҳод кунам. Барои ҳамин ман ҳамаи чизро бо як тараф мондам, боз барои шумо моби гапро пурратар бо мефаҳмонам. Бисёриҳо гап заданд ки дар бораи моби гап бо пурратар фаҳмонен, яъне бисёриҳо смс мекунанд, комментария мехонам. Рости гап мегӯянд ки аз Тоҷикистон ба мо дар моби гап пул мегзаронанд, аммо суръатҳисоб сифр, яъне 0 нишон медиҳад. барои чӣ хеле аст? Баъд саволҳои шуморо дидам. Рости гап ай худ ман медонам, як вақт нишон медиҳад, як вақт нишон намедиҳад. боз ман фикр кардам ки барои чӣ баланси ман сифр нишон медиҳад. баъд хай дида баромадам, ба хотири саволҳои шумо инам барои ман як фоида шид. дида баромадам, шод шумо ягон ҷо рафтагӣ нестай, ай худ ман мамун хел як вақт нишон медиҳад, як вақт не. барои ҳамин хавотир нашавен, шодтон дар ҷо шай. мисол як бор дромаден ё ки вайфайтон накишен, айсар бидроен ё ки камтар бестен, мисол бо дуюм бор сеюм бор такрор кунен, мисол баъд дар ҳамон ҷо суръатҳисобтона мебинен. ё ин ки як бор аз Тоҷикистон гудок омад, баъд гуфти гапҳо раҳи шӯй мешавад барои занг задан. хай камтар мушкилӣ ҳастай, аз ҳеҷ чида хубай. мисол ман худам моби гап истифода мебарам. боз мегӯям ки кадоме аз шумо мисол ҳамин программаро скачат кардан натонистем, ё ин ки программа вазмина, ё ин ки скачат нашид 6 рӯз шида, мисол скачат нашидестай, мисол роҳи осонаш ҳамине ки ва барои тамоми муҳоҷирои дур аз ватан як хабари хуш дорем ки моби гап аллакай дар плеймаркетҳо аст барои телефонҳои Android ва сабр кунед, барои iPhone ҳам мешавад. ин буд як хабари хушхабар барои шумо. телефон занг мезана, оча ҷоном гап мезана. як бори дига салому алайкум бародаро. чӣ хеле ки ба шумо гуфтем тарзи пулгузаронӣ аз терминалҳо дар Москва. чӣ хеле ки дар экран мебинед, ман ишорати сурх кардагиам, ҳамонро мисол дар терминалҳо зер мекунед. якум медароед дар меню, дуюм зарубежни услуги зер мекунед, сеюм давлатҳо мебирояд, дар ин ҷо Тоҷикистонро интихоб мекунед ва дар ин ҷо забонҳо аст. шумо забони тоҷикӣ ё русӣ кадомаш ба шумо осонтара, ҳамро зер мекунед. дар он ҷо бисёр аст Вавилон мобайл. шумо Вавилон мобайл Таҷикистанро интихоб мекунед ва суръатҳисоби худро пур мекунед ва мегзарем ба давоми видео. хуш бинандагони азиз, фикр мекунам ки фаҳмидед ва бисёротон скачат карден. дар видео лайк монед ва наздикони худро ҳам гап занед дар ҳамин видео лайк монанд ки ба дигаро ҳам равад, шояд хизмати мо ё ин ки аз шумо расад. дар канал обуна шавед. то наворҳои дигар, худованд нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. телефон занг мезана, оча ҷоном гап мезана. гирёна саро нола